Криштиану Роналду Джуниор бори дигар дар маркази диққати мо мешавад. Ин дафъа ҳунари ӯ аз чашмҳо дур намемонаду оидааш бояд ҳарф зада шавад. ҳунари феноменалии ӯ муқобили дастаи Ал-Наср ҳамаро дар шок гузошту имрӯз дар ин бора навор пешкаш мекунем. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. хеле ки қаблан хабар дода будем, Роналду Джуниор дар Маҳд академӣ шомил шуд, яке аз мактабҳои беҳтарини футбол дар Риёз ва умуман дар Арабистон. Роналдуи хурдӣ аллакай ба мухлисони маҳаллӣ бо 3 голаш ном баровардааст. Голҳои аввали ӯ албатта таҷрибаи хуб барояш шуд, вале баъдан дар бозиҳои муҳим муқобили топ рақибон гол задан ин имкони беҳтарини машҳуриятро барояш фароҳам сохт. 7 апрел қаҳрамони навори мо муқобили Ал-Наср бозии фароғатӣ гузаронид. биёед ба натиҷаи он назар кунем. Криштиану Джуниор аз дақиқаҳои аввали бозӣ ба майдон баромад. пеш аз бозӣ бошад, сармураббӣ бачаҳоро ба дербии муҳим омода сохта буд, чунки ҳарду даста аз Риёз мебошанд. бозӣ дар ҳамин фазо оғоз шуд. Роналдуи хурдӣ аз канори чап як ба як бо дарвозабон баромаду зарбаи дақиқе ҳам зад. Дарвозабони рақибон зарбаи задаи Роналдуро тавонист бартараф созад. Ба инам нигоҳ накарда ҳамлагари Маҳд Академӣ бо талошаш ба ҳадафи асосиашон расид. Ассист бошад ба номи писари Криштиану Роналду навишта шуд. идомаи бозӣ ҷолибтар шудан мегирифт. Роналдуи хурдӣ бо суръати баланд шонси хуб ба даст овард, вале муҳофизатгарон тавонистанд тӯбро аз ҷаримагоҳ дур созанд. ба суръати баланд ин ба ча нигариду худатон баҳо диҳед. ба фикри шумо он ҷо фол буд ё не? дар комментария фикратонро ҳатман қайд кунед. умуман Роналдуи хурдӣ бисёр фаъол бозӣ мекард, зарбаҳояш бо сар зиёд буданд ва бори дигар ҳам шонси як ба як баромадан бо дарвозабон барояш фароҳам шуд, вале ин дафъа аз маркази майдон. зарба каме саросимавор зада шуду болотар аз дарвоза гузашт. дафъаи баъдӣ Роналду зарбаи дақиқ ҳам зад, вале ба ин сейви олии дарвозабони рақиб нигаред. Роналду Джуниор тамоман таслим шуданӣ набуд ва бо талоши зиёд ассисти дуюмашро ҳам дар ин бозӣ ба номаш сабт кард. ана ӯ чихел ҳамдастаашро ба мавқеъ озод баровард. ӯ дар мавқеи холии майдон мерафт, вале ҳамдастаҳояш ӯро нодида мегирифтанд. ба ҳама ҳунари зебои Роналду ва ҳамдастаҳояш нигоҳ накарда, ғалаба дар ин бозиро Ал-Наср ба қайд гирифт. 3-2. ба мағлубият ҳам нигоҳ накарда, писари Роналду бо эҳтиром ба рақибон муносибат карда, онҳоро як ба як ташаккур мегуфт. аз ин бозӣ чӣ хулоса кардан мумкин? Джуниор бори дигар бо либоси рақами 7 дошта ба майдон баромад ва маълум шуд ки ин рақамро маҳз ба ӯ доданд. сармураббии ҷавони бомаҳоратро дар канори чап истифода мебурд, вале баъзан кушодашавиашро дар дигар тарафи майдон ҳам шоҳид шудем. ин барои рақибон мушкилӣ эҷод мекард. ҳамаи ин рақобатро тамошо карда фаҳмидан мумкин ки Роналдуи хурдӣ ҳайати то 13-солаи Ал-Насрро дар шок гузошт. дӯстон, шумо оиди ҳунари писари Роналду чӣ гуфтанӣ доред? лайкро ба хотираш зер кунед ва аз 1 то 10 ба Роналду Джуниор дар комментария баҳо гузоред. пайгири мо буданро фаромӯш насозед ва ҳатман мунтазири наворҳои ҷолиб бимонед.